Бародаро, ҳама кас асоси хуби бародарҷоно. Имрӯза видео мо боз дар бораи сайти Bittrex SS меравад. Дар ин сайт, бародаро, мо як ҳафта зиёд шикор кесем. Хеле дидесем статистикаи сайти ман. Ман дар ин сайт 1530 рубл пополнить кардагим, 3566 рубл вывод кардагим ва боз 513 рубли дигар дар балансам аст. Ҳозир медорем, бародаро, 513 рубла вывод мекунем ва мебинем, сайт вывод мекунад ё не. Барои вывод кардан менюи асосиро меҷиқем. Менюи асосиро меҷиқем, бародаро. Инҷа бонусам дорад, чӣ хеле дидесем. Ай бонусҳош 120 рубл, 100 рубл, 88, 10, 10 рубл кор кардагиам. И ай бонусшаи, бародаро, фақат видео мекунӣ, мемонӣ, бонусат метавад. Ҳозир як бор дигар бинам, балансам дар чанд рубл буд, баъд вывод мекунем, бародаро. Дар балансам 513 рублае, бародаро. Ҳозир ҳамаша вывод мекунем, мебинем, сайт вывод мекунад ё не. Выберите кошелёк мега, Пайра интихоб мекунем. СПП гирифта, Пайр интихоб мекунем. Ина, бародаро, ман дидам, санаи 14-ҳам соати 15:26 439 рубл вывод кардам, успешно шид, гузашт. Ва инаи последний выводома ҳамаша вывод мекунад сайт. Ҳоли 513 рубл. Выплата успешно подтверждена мега, проверьте баланс кошелька, бародаро. Медурем кошелёки Пайер, дида, 513 рубл дар Пайер успешно шид. Медурем, санҷиш мекунем. Медурем Пайер кошелёк. Ина Пайер кошелёки ман. Даруни Пайер кошелёк медорем, бародаро, ва мебинем, кусури мо омада ё не. История медорем, бародаро. Ина 513 рубл нав омад, дар баланс мо расид. Чӣ хел хитоб дидем, бародаро? Ина 439 рублшам ай ҳамин сайта. Чӣ хеле дидем, бародаро, сайт платить кесай ва сайт сайти хубай. Бидроед, ҳама каса кор кунед. Дар ин сайт шумо аз депозит кунӣ метавонед кор кунед. Шумо дар ин сайт, бародаро, айхтон сум мемонед ва ҳар рӯз суми шумо зиёд шидан мегирад. Тарифҳо, шоли тарифҳоша нишон метавонед, бародаро, чӣ набуд тариф дорад. Ина нигоҳ кунед, бародаро, якум тарифаш ай 100 рубл сар мешавад, 135 рубл дар 60%, дуюмаш ай 500 рубл, 140% дар 60 соат, сеюмаш ай 1000 рубл, 150% дар 60 соат. Ҳамхи рафтан мегирад, бародаро, то 30 000 рубл аст. 30 000 рублаш 24 соат кор мекунад, 550% шумода сум доход меорад. Боз ин реҷа, бародаро, ман нишон метавам. Ман депозит карда будам, бародаро, депозитҳои ман уже қулф шидагиа. Ина се депозит карда будам: якташ 250 рубл, дуюмаш 500 ва 780 рубл карда будам. Ҳамаш закрыть шид. Ҳозир як депозити дигар ба наздикӣ мекунам. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, бародаро. Касе кор накеса, бидуред, ҳама каса кор кунед.